ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз хостам қиссаеро баҳратон пешкаш кунам ки як воқеияти чанд сол пеш буд. ин воқеа дар асл гузашта аст. ҷавоне дар боғ нишаста буд. ба ногаҳ як кӯдаке ба назарш омад ва гуфт: акаҷон, ин охарин пакети донаки офтобпараст аст. лутфан инро гиред. ҷавон ва сару пои кӯдак нигариста дид ки либосҳои чиркину дарида. кӯдак бисьёр хаста ва халтаро аз кӯдак гирифт. ба кӯдак суол дод: чандсолаӣ? мактаб мехонӣ? падару модар ё ин ки ягон наздикет дорӣ? кӯдак гирьякунон ҷавоб дод ки ман 10 сола ҳастам ва мактаб намехонам. падарам дар як садамаи ҷони худро аз даст дод. модарам бошад ба Москав рафт. ман ва додари хурдсоламро ба апам гузошт. ман худ кор мекунам ва ҳар рӯз пули 2 дона нонро ба даст меорам. нонҳоро ба хона бурда, як қисмашро майда карда, бар пиёла андохта, бо ками об якҷо мекунам ва ба додари хурдсолам медиҳам. додаракам бошад мегӯяд: оё ба ман шӯрбо додаи содаи акаҷон? оё ин шӯрбо аст? вале дар асл ман ва додарам дар ҳаёт шӯрбое аз дасти модарамон нахӯрдаем. ҷавон ғамгин шуду пурсид: апаатон куҷост? ӯ чаро шуморо нигоҳубин намекунад? писарак гуфт: апаам кор мекунад. саҳр барвақт меравад, шабҳо низ дер меояд. ҳамсояҳо мегӯянд апаат танфурӯшӣ мекунад. вале ба хона меояд, ҳамаи танааш дар ҷояш, ҳеҷ ҷояшро набуридааст ва ба касе нафурӯхтааст. ҷавон гирён мешавад ва кӯдакро ба оғӯш гирифта мебусад ва дасташро гирифта ба хонаашон мебарад. пас дӯстони азиз, инро ҳам ман ва ҳам худи шумо хеле хуб медонед. дар байни мардуми мо гумон бурдан ба як нафар хеле зиёд шудааст. якеро бинем агар каме каҷ роҳ гардад, дарҳол ҳар гумони бад мекунем. пас ин аст ки худованд дар сураи ҳуҷурот ояи 12 мефармояд: эй касоне ки имон овардаед, аз гумони зиёде ки баъзе аз гумонҳо гуноҳ аст, канорагирӣ кунед, ҷосусӣ макунед ва якдигарро наранҷонед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.